Ассалому алайкум, бинандагони азиз. Ин лаҳза барномаи иттилоотии Ахбор манзури шумо мегардад. Дар студия Илҳом Бобоев. Санаи 20 майи соли равон бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тавассути қатораҳои корхонаи воҳиди давлатии роҳи оҳани Тоҷикистон кӯмаки дӯстонаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба зарардидагони офати табиӣ дар Ҷумҳурии Ӯзбекистон интиқол дода шуд. Гузориши ҳамкоронамон аз вилояти Сирдарёи Ҷумҳурии Ӯзбекистон. Бояд қайд намуд, ки Ҷумҳурии Тоҷикистон бо 200 кишварҳои ҷаҳон созишномаҳои сиёсиву иқтисодӣ, иҷтимоию фарҳангӣ бастааст ва кишвари моро дар арсаи ҷаҳонӣ ҳамчун давлати соҳибистиқлол мешиносанд. Мутаассифона, аз охири соли 2019 то имрӯз сокинони тамоми сайёраи замин бар зидди вирусе мубориза мебарад, ки ҷомеаи ҷаҳониро ба ташвиш оварданд. Дар баробари ин мушкилӣ, солҳои охир бо сабаби ивазшавии иқлим дар баъзе кишварҳо заминларзаву боришоти зиёду фаромадани ярчу кӯҳпора ба назар мерасад, ки сокинонаш азият мекашанд ва ин ҳодисаҳои табиатро касе пешгӯӣ карда наметавонад. Дар нимаи дуввуми моҳи майи соли равон бар асари боришоти зиёд вилояти Сирдарёи Ҷумҳурии бародари Ӯзбекистон ба чунин як ҳодисаи табиӣ рӯбарӯ шуд, ки мутаассифона ҳисороти зиёд дид ва ин ҳолат наметавонад мо сокинони кишвари ҳамсояро беқарор монанд. Санаи 20 май соли равон бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кӯмакҳои дӯстона ба ин вилояти Ҷумҳурии Ӯзбекистон равона карда шуд. Бо дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кӯмаки дӯстона ба зарардидагони офати табиӣ Ҷумҳурии бародарии Ӯзбекистон имрӯз равона мешавад, ки шумораи вагонҳо 51 ададро ташкил мекунад ва ин ҳама пур аз масолеҳи сохтмонӣ мебошад, ки барои ҳар як нафар зарар дида аз ин офати табиӣ албатта расонида мешавад. 3000 тонна симент дар 45 қатораҳо, шифер 10 000 дона дар чор вагон, мехҳои гуногун дар як қатора ва дар як қатораи боркашонии дигар ранг. Умумӣ дар 51 қатораҳои корхонаи воҳиди давлатии роҳи оҳани Тоҷикистон кӯмаки дӯстонаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба воситаи Агентии захираҳои моддии давлатӣ назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба зарардидагони офати табиӣ дар Ҷумҳурии Ӯзбекистон бо намояндагони ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини аввали раиси Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании Ҷумҳурии Тоҷикистон генерал-лейтенант Рустам Шоҳиён, муовини раиси вилояти Суғд Анвар Яқубӣ, директори захираҳои моддии Суғд Бахтиёр Шарифов интиқол дода шуд. 51 адад қатораҳои боркаш бо парчамҳои ду давлати дӯсту бародар, Тоҷикистону Ӯзбекистон, ба самти муайяншуда ҳаракат мекард. Дар роҳ сокинон навиштаҷотҳоро дида шодбошӣ мекарданд. Баъди 1 соату 30 дақиқаи ҳаракати қатораҳо ба вокзали роҳи оҳани Гулистони вилояти Сирдарёи Ҷумҳурии Ӯзбекистон расид. Дар вокзали роҳи оҳани Гулистони вилояти Сирдарёи Ҷумҳурии Ӯзбекистон меҳмонони тоҷикистониро ҳокими вилояти Сирдарё Ғафурҷон Мирзоев, вакилону сафири Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Ҷумҳурии бародари Ӯзбекистон ва сокинони вилоят пешвоз гирифтанд. Ибтикори асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти муҳтарами Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон имрӯз мо кӯмаки башардӯстонаро дар шакли маводи сохтмон ба муҳтарам ҳокими вилояти Сирдарё тақдим мекунем. Умедворем, ки ин иқдоми мо ба мардуми бародар ва дар барқарорсозии манзил ва объектҳои хоҷагидорӣ ва инфрасохтор кӯмак мекунад. Ҳокими вилояти Сирдарёи Ҷумҳурии Ӯзбекистон дар навбати худ қайд намуд, ки мо аз иқдоми пешгирифтаи мардуму ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бисёр шодем. Muhtaram Shavkat Miromonovich Mirziyoyev va Tojikiston prezidenti muhtaram Emomali Rahmon. Ман мехоҳам пеш аз ҳама миннатдории ҳукумати Ҷумҳурии Ӯзбекистон таҳти сарварии Шавкат Мирзиёев ва тамоми мардуми вилояти Сирдарёро ба мардуми шарифи Тоҷикистон расонам, ки дар ҳолати мушкил моро дастгирӣ намуданд ва барои оилаҳои аз офати табиӣ зарардида кӯмаки дӯстонаи мардуми тоҷикро ба мо расониданд. Бояд қайд намуд, ки таърих гувоҳ аст ва бозгӯи он аст, ки мардуми тоҷику узбек аз қадим бо ҳам дӯсту бародар буданд ва аз таъриху фарҳангу анъанаҳои якдигар бохабаранд. Ҳамчунин бояд қайд намуд, ки ҳанӯз аз Давраҳои Абдураҳмони Ҷомӣ ва Алишер Навоӣ сокинони ду миллат бо ҳам дӯстӣ доштанд ва дар рӯзҳои хурсандиву ғамгин якдигарро дастгирӣ мекарданд ва ин рафтори мардумони тоҷику узбек бозгӯи он аст, ки воқеан ҳам ба якдигар сулҳро мехоҳанд ва омода ҳастанд ҳамеша дар паҳлӯи якдигар бошанд. Ман аз номи худ ва аз номи тамоми сокинони вилояти Сирдарё ба сарони давлатҳои Тоҷикистону Узбекистон, пешвои миллати тоҷикон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти Ҷумҳурии Узбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев барои кушодани сарҳадҳову оғӯш гирифтани сокинони ду давлат изҳори миннатдорӣ менамоям ва бовар дорам, ки ин амали сарони ду давлат на танҳо дар ёдҳои мо, балки дар таърихи ҳарду давлат мемонад, ки наслҳои ояндаи ду миллати бо ҳам дӯсту бародар аз ғамхориву дӯстиву тоҷику узбек огаҳ мешаванд. Mana shunday katta hurmatni hozirgi kunda mana bajo keltiryapmiz. Пирони рӯзгордидаи вилояти Сирдарё низ барои қабули шодбошии кӯмаки дӯстона ба зарардидагони офати табиӣ дар ҷумҳурии бародарии Узбекистон аз номи мардуми тоҷик омада буданд. Баъдан бо супориши ҳокими вилояти Сирдарё Ғафурҷон Мирзоев ба қарсакҳои ҷамъомадагон қатораҳоро кушоданд. Пирони рӯзгордидаи вилояти Сирдарё яке бо забони узбекиву дигаре бо забони тоҷикӣ миннатдории худро ба мардуму давлату ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон баён намуданд. Шуморо раҳмат, миннатдор, саломат бошед. Ин рӯза мегузарад ва нақш рӯза мебиёд. Ҳамин тӯй баракамон як мешавад, як халқ аст. Як mana як shoiramon gapdagi ikkimiz qoldirgan iz bir-biriga o'xshamas, o'zbekmisiz, tojikmisiz degan. Хотиррасон мешавем, ки кӯмаки дӯстона баҳри бартараф намудани оқибати офати табиӣ, ки дар натиҷаи он обанбори сардабини вилояти Сирдарё канда шуда хисороти зиёд ба бор оварда буд, равона гардид. Мавриди зикр аст, ки кӯмаки дӯстонаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 51 қатораи боркашонӣ иборат буда, асосан масолеҳи сохтмонӣ аз ҷумла семент, бомпӯш, рангу мех ва дигар лавозимоти заруриро бо вазни 4677 тонна дар бар мегирад. Тазаккур бояд дод, ки чанде қабл асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тавассути суҳбати телефонӣ бо президенти Ҷумҳурии Узбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев марбут ба ҳодисаи офати табиӣ дар вилояти Сирдарёи Ҷумҳурии Узбекистон ҳамдардии амиқи мардуми Тоҷикистонро баён дошта буд. Дар шаҳри Хуҷанд ҷаласаи ситоди сайёри вилоятӣ оид ба пешгирӣ аз паҳншавии бемории коронавирус COVID-19 баргузор гардид. Раиси вилояти Суғд Раҷаббои Аҳмадзода масъулинро вазифадор намуд, ки барои боз ҳам пешгирӣ аз паҳншавии бемории коронавирус тадбирҳои судманд андешанд. Дар саҳни боғи навбунёди Абумаҳмуди Хуҷандӣ таҳти роҳбарии раиси вилояти Суғд, раиси ситоди вилоятӣ оид ба пешгирӣ аз паҳншавии бемории коронавирус Раҷаббои Аҳмадзода ҷаласаи ситоди сайёр баргузор гардид. Раиси вилояти Суғд Раҷаббои Аҳмадзода ҷаласаро оғоз намуда, аз ҷумла қайд намуд, ки имрӯзҳо аз ҷониби ҳукумати мамлакат ва мақомоти давлатӣ дар маҳалҳо ҷиҳати мубориза алайҳи бемории сироятии нави коронавирус тамом тадбирҳо роҳандозӣ гардааст. Роҳбари вилоят аз таваҷҷӯҳи ҳамешагии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба соҳаи тандурустӣ ва сиҳатии мардум хотиррасон шуд. Хушбахтона дар вилояти Суғд давоми чанд рӯзи охир хуруҷи бемории сироятӣ коҳиш ёфтааст, вале дар самти мубориза алайҳи ин беморӣ супориш дода шуд, ки корҳо ҷонок карда шавад. Раиси шаҳри Хуҷанд, раиси ситоди шаҳрӣ оид ба пешгирӣ аз паҳншавии бемории коронавирус доир ба корҳои анҷомдода ҳисобот дода, аз ҷумла афзуд, ки мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд тибқи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва нишондодҳои роҳбарияти вилояти Суғд тамоми чорабиниҳои зарурии ташкилиро ҷиҳати пешгирии паҳншавии бемории сироятии коронавирус андешида истодааст. Телефонҳои ситоди шаҳрӣ оид ба пешгирии коронавирус шабонарӯзӣ фаъол буда, инчунин дар ҳамаи муассисаҳои тиббии шаҳр навбатдорӣ шабонарӯзӣ ташкил карда шуда, тариқи телефонҳои боварӣ ба шаҳрвандон хизмат расонда мешавад. Иттилоъ дода шуд, ки то ба имрӯз аз ҳисоби маблағҳои буҷети маҳаллӣ зиёда аз 350 ҳазор сомонӣ, аз ҷумла барои харидории воситаҳои фардии муҳофизатӣ ва маводҳои безараргардонӣ 100 ҳазор сомонӣ, барои харидории корҷомаҳои муҳофизатӣ бошад 250 ҳазор сомонӣ маблағ ҷудо гардида равона шудааст. Айни ҳол дар маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии шаҳр миқдори зарурии маводи безараргардонӣ захира карда шудааст. Зикр гардид, ки дар 53 участкаҳои интихоботӣ бо ҷалби мутахассисони тибби оилавӣ ва масъулини соҳа нуқтаҳои қабули шаҳрвандон ташкил карда шуда, ҳамарӯза ба ин нуқтаҳо аз 150 то 200 нафар шаҳрвандон муроҷиат намуда истода, ба онҳо вобаста ба ин ва ё он бемории саривақт ёрии амалии тиббӣ расонда шуда истодааст. Раиси вилояти Суғд Раҷаббои Аҳмадзода аз як қатор масъулини дахлдор, аз ҷумла сардори маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии шаҳри Хуҷанд, муовини сардори раёсати тандурустии вилоят Сардори хадамоти назорати давлатӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии вилояти Суғд, муовинони раиси шаҳри Хуҷанд ва дигар шахсони масъул пурсиш ба амал оварда, ҷиҳати вусъат додани корҳо, самаранок ба роҳ мондани мубориза алайҳи бемории коронавирус дар байни аҳолӣ, корҳои фаъолнадиҳӣ дастуру супоришҳо дод. Дар раванди ҷаласа ба вусъати корҳои ободонию созандагӣ, ба корандозии корхонаҳои саноатӣ бо риояи қоидаҳои беҳдоштӣ, фаъолгардонии саҳми раисони маҳаллаҳо барои мубориза алайҳи бемории сироятӣ, ҷалби вакилони шаҳриву вилоятӣ ба амалҳои хайру савоб ва ғайра таваҷҷӯҳи хусуса равона шуда, таъкид гардид, ки имрӯзҳо ҳазорҳо нафар табибон ва ҳамшираҳои шафқат дар беморхонаҳо дар хизмати халқ қарор доранд. Мо бояд ба онҳо ҳамешагӣ кӯмаку ғамхорӣ зоҳир намоем. Раиси вилоят Раҷаббой Аҳмадзода зикр дошт, ки зиёда аз 5 моҳ мешавад бемории зукоми коронавирус аҳли оламро ба ташвиш овардааст. Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон борҳо дар муроҷиатномаҳои худ ба сокинони мамлакат доир ба вазнин будани оқибатҳои ин бемории сироятӣ изҳори назар намуда, зикр дошта буданд, ки ҳар як шахс аз хурд то бузург бояд қоидаҳои беҳдоштиро дар ҷойи кор, ҷойҳои ҷамъиятӣ, кӯчаву маҳалҳо ва манзили зист риоя намояд ва худро аз гирифторшавӣ ба ин беморӣ эмин нигоҳ дорад. Изҳори боварӣ карда шуд, ки сокинони шаҳри Хуҷанд низ ин меъёрҳо ва қоидаҳои гигиении шахсиро риоя карда, барои ҳифзи саломатии худ, аҳли оила ва ҳамватанони хеш талош менамоянд ва мо ҳарчи зудтар аз ин беморӣ раҳо хоҳем ёфт. Таҳти раёсати раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ҷаласаи навбатии ситоди вилоятӣ оид ба пешгирӣ аз паҳншавии бемории коронавирус баргузор гардид. Дар асоси дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вилояти Суғд барои пешгирӣ аз паҳншавии бемориҳои сироятӣ тамоми тадбирҳои зарурӣ андешида шуда, чораҳои пешгирикунанда пурзӯр карда мешаванд. Ин нуқтаро раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар ҷаласаи навбатии ситоди вилоятӣ оид ба пешгирӣ аз паҳншавии бемории коронавирус таъкид намуд. Санаи 20 майи соли равон ҷаласаи навбатии ситоди вилоятӣ оид ба пешгирӣ аз паҳншавии бемории коронавирус баргузор гардид, ки дар кори он аъзоёни ситод ва дигар шахсони масъул иштирок намуданд. Раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода қайд намуд, ки имрӯз раванди пешгирии хуруҷи бемории коронавирус ва роҳҳои муолиҷаи он, ҳифзи саломатии мардум ва тақвияти чораҳои зидди эпидемикӣ зери таваҷҷӯҳи давлату ҳукумат қарор дорад. Бо ин мақсад аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд барои таъмини муассисаҳои соҳаи тандурустӣ бо доруворӣ, таҷҳизоти тиббӣ, корҷомаҳои муҳофизатӣ, ниқобҳо ва лавозимоти зарурӣ, маводи хӯрока тадбирҳои зарурӣ андешида шудааст. Роҳбари вилоят изҳор дошт, ки дар ин рӯзҳои ҳассос ҳар яки мо бояд дар бари мардум бошем ва барои тақвияти корҳои пешгирикунанда чораҳои зарурӣ андешем. Дар баробари ин дар ҷаласаи ситод вобаста ба масъалаҳои пурзӯр намудани чораҳои безараргардонӣ дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои вилоят, тозаву покиза нигаҳ доштани муҳити зист, кӯчаву хиёбон ва дигар ҷойҳои ҷамъиятӣ, танзими нарху наво дар бозор, таъмини бозорҳо бо маҳсулоти ниёзи аввал ва дигар масъалаҳо таваҷҷӯҳ равона карда шуд. Барои иҷрои вазифа ва беҳтар намудани нишондоди фаъолият масъулин вазифадор карда шуданд. Гуфта шуд, ки барои огоҳ намудани аҳолӣ аз паёмадҳои бемории коронавирус ва роҳҳои пешгирии он дар шаҳру ноҳияҳо корҳои тарғиботӣ, аз ҷумла насби навиштаҷотҳои огоҳкунанда дар даромадгоҳҳои биноҳои истиқоматӣ анҷом дода шавад. Мардум бояд донанд, ки безарурат ба кӯча набароянд ва ҳангоми гаштугузор аз ниқобҳои муҳофизатӣ истифода намуда, тавсияи табибонро риоя намоянд. Раиси вилоят ҷиҳати фаъолияти корхонаҳои саноатӣ, анҷоми нақшаи кишти баҳорӣ, иҷрои нақшаи кишти картошка ва пахта, самарнок истифода намудани замин, вусъат бахшидан ба корҳои ободониву созандагӣ ба ифтихори ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар назди шахсони масъул вазифаҳои мушаххас гузошт. Дар охир раиси вилояти Суғд бо боварӣ қайд намуд, ки халқи тоҷик бо сарварии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ин рӯзҳоро пушти сар намуда, барои рушди соҳаҳои хоҷагии халқ ва бештар намудани дастовардҳои замони соҳибистиқлолӣ садоқатмандона меҳнат мекунанд. Хизматҳои фидокоронаи табибон аз ҷониби давлату ҳукумат қадрдонӣ карда мешавад. Ин нуқтаро раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар мулоқот бо кормандони марказҳои саломатии шаҳри Хуҷанд изҳор дошт. Тафсилот дар ин хусус. 20 майи соли равон раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода аз марказҳои саломатии рақами 2, 4 ва 5 маркази вилоят шаҳри Хуҷанд боздид намуда, бо кормандони марказҳои саломатӣ суҳбат намуд. Зимни мулоқоти озоду ошкоро бо табибону кормандони марказҳои саломатӣ раиси вилоят доир ба иқдомҳои давлату ҳукумат ҷиҳати муборизаи оштинопазир бо вабои аср, яъне коронавирус ва илтиҳоби шуш иттилоъ дода, аз ҷумла афзуд, ки бо дастури асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз рӯзҳои аввали пайдоиши пандемияи коронавирус ва илтиҳоби шуш дар кишвар тадбирҳои саривақтӣ роҳандозӣ гардида, бо роҳбарии сарвазири мамлакат ситоди ҷумҳуриявӣ таъсис дода шудааст. Инчунин ҷиҳати расондани кӯмаку дастгирӣ ба Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ дар ҳаҷми 29 миллион сомонӣ маблағҳои зарурии иловагӣ ҷудо гардида, кори ситод зери назорати шахсии роҳбари давлат қарор гирифтааст. Ҳамчунин дар вилояти Суғд низ ситод ташкил гардида, маблағҳои зарурӣ дар ин самт ҷудо гардид. Раиси вилоят Раҷаббой Аҳмадзода илова намуд, ки чанд рӯз қабл кӯмакҳои моддии Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корвони иборат аз 140 мошини пурбор ба 18 шаҳру навоҳии вилоят тақсим карда шуд. Ба гуфти роҳбари вилоят, имрӯз сафи беморони коронавирус назар ба рӯзҳои аввал хеле коҳиш ёфтааст. Илова гардид, ки бо андешидани тадбирҳои фаврӣ дар тамоми марказҳои саломатии шаҳр шароити лозима барои қабул ва хизматрасонӣ ба беморон муҳайё шудааст. Оянда дар ин самт боз ҳам таваҷҷӯҳи бештар зоҳир карда мешавад. Раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ба масъулини дахлдор дастур дод, ки дар зудтарин фурсат рӯйхати беморони камбизоатро тартиб диҳанд ва ба онҳо дорувории ройгон дастрас карда шавад. Ҳамчунин иттилоъ дода шуд, ки то охири ҳафтаи ҷорӣ озмоишгоҳи вирусологӣ барои муайян намудани беморони коронавирус фаъол мегардад ва тамоми шахсони шубҳанок ба ин намуди беморӣ мавриди санҷиш қарор мегиранд. Раиси вилоят Раҷаббой Аҳмадзода ба табибони кормандони марказҳои саломатӣ гуфт, ки мо бояд рӯҳафтода нашавем ва кӯшиш кунем бовар дошта бошем, ки бо талошу муборизаи муттаҳиду сарҷамъона албатта аз ин вазъи душвор мебароем. Вазъи сиҳатии омма зери назорати доимии Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад. Имрӯз тамоми роҳбарон дар хидмати мардуманд. Дар ин рӯз ба марказҳои саломатии рақами 2, 4 ва 5 шаҳри Хуҷанд кӯмакҳои раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода аз қабили доруворӣ, корҷома, ниқоб, дастпӯшак, асбобҳои муҳофизатӣ, маводҳои антисептикӣ ва дигар воситаҳои техникии тиббӣ тақдим карда шуд. Ҷомеаи меҳнатии марказҳои саломатии шаҳр аз таваҷҷӯҳи доимии давлату ҳукумат миннатдорӣ намуда, ваъда доданд, ки ба савганди худ то охири умр содиқ хоҳанд монд. Зимни суҳбат бо табибону кормандони маркази саломатии рақами 5 маълумот дода шуд, ки барои пешгирии хуруҷи беморӣ ва ҳифзи солимии кормандони марказ дар даромадгоҳи ин бино таҷҳизоти безараргардонии худкор насб карда шудааст. Ин таҷҳизот ҳангоми ворид шудан ба бино сару либоси ҳар нафарро безарар мегардонад. Раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода изҳор дошт, ки дар сурати натиҷаи хуб додан дар ояндаи наздик ин таҷҳизот дар дигар муассисаи тандурустӣ ва коргоҳу муассисаҳо насб карда мешавад. Хизматҳои шоёни фарзандони фарзона ҳамеша аз ҷониби давлату ҳукумат қадр карда мешавад. Ҳамин аст, ки роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд пайваста аз ҳолу аҳволи собиқадорони меҳнат бохабар мегардад. Раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ба манзили корманди хизматнишондодаи маданияти Тоҷикистон, шаҳрванди фахрии шаҳри Хуҷанд Баҳриддин Ахмедов ташриф оварда, ӯро бо солгарди рӯзи милод табрику таҳният намуд. Раиси вилоят аз хизматҳои шоёни Баҳриддин Ахмедов ёдоварӣ намуда, изҳор дошт, ки саҳми ин шахси номвар дар пешрафти маънавиёту иқтисодиёти ҷомеаи навини Тоҷикистони соҳибистиқлол басо назаррас мебошад. Баҳриддин Ахмедов соли 1968 муовини раиси комиҷроияи Шӯрои депутатҳои ноҳияи Ашт интихоб гардааст. Таъкид карда шуд, ки ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон хизматҳои хоксоронаи ин абармардро қадр кардааст. Баҳриддин Ахмедов ба туфайли меҳнати шоёну назаррас дар саросари вилоят ҳамчун роҳбари масъулиятшиносу кордон шӯҳратёр гардааст. Шаҳрванди фахрии шаҳри Хуҷанд Баҳриддин Ахмедов миннатдории хешро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои таваҷҷӯҳу ғамхориашон баён намуда, аз ҷавонон даъват ба амал овард, ки бештар донишу касб омӯхта, баҳри ободии диёри аҷдодии хеш саъю талош варзанд. Дар асоси нақши чорабиниҳои тасдиқ намуда, аҳли омӯзгорони Донишгоҳи ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон корҳои фаҳмондадиҳӣ ва безараргардониро бо мақсади пешгирӣ аз хуруҷи бемории коронавирус COVID-19 тақвият доданд. Пеш аз ҳама чунин тадбирҳо дар назди биноҳои баландошёна, истгоҳҳои нақлиёт, кӯчаву хиёбонҳо ва дигар ҷойҳои ҷамъиятӣ роҳандозӣ гардид. Тибқи нақша чорабиниҳои ситоди донишгоҳии мубориза бар зидди бемориҳои сироятӣ, аз ҷумла бемории коронавирус COVID-19, аъзоёни ситоди Донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд корҳои фаҳмондадиҳӣ ва безараргардониро вусъат мебахшанд. Ҳамарӯза аз ҷониби аъзоёни ситод ҷиҳати пешгирӣ аз паҳншавии бемории сироятии COVID-19 дар микроноҳияҳои шаҳри Хуҷанд, хонаҳои баландошёна, истгоҳҳои нақлиётӣ, майдончаҳои варзишӣ, кӯчаву хиёбон, мағозаҳо ва роҳраву нақлиёти ҷамъиятӣ варақаҳои иттилоотии пешгирикунанда аз бемориҳои сироятӣ насб гардида, навъҳои гуногуни маҳлулу моеъҳои зиддивирусӣ, ниқобҳои яккаратаву бисёркарата ва дигар ҷиҳозу маҳсулоти зарурии пешгирикунанда тақсим гардида, маҳлулҳои безараргардонӣ пӯшида мешаванд. Инчунин дар раванди тадбирҳои амалишуда Дар роҳи пешгирӣ аз бемориҳои сироятӣ, аз ҷумла коронавирус, паст намудани таҳлука, омодагӣ ба ҳолатҳои фавқулода, мунтазам устодони донишгоҳ корҳои иттилоотиро низ пурзур намудаанд. Қобили тазаккур аст, ки ҳисси ватандӯстию меҳанпарастӣ водор месозад, ки имрӯз бо талош, муттаҳидӣ, иродаи қавӣ ва умед ба ояндаи боз ҳам дурахшон камари ҳиммат бандем. Раёсати Донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон тасмим гирифтааст, ки дар пешгирӣ аз паҳншавии бемории сироятӣ тамоми чораҳои заруриро роҳандозӣ намуда, заррае бошад ҳам дар беҳдошти саломатии ҷомеа саҳми худро гузорад. Бо оғоз гардидани мавсими ҷамъоварии зардолу дар ноҳияи Ашт, фаъолияти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди «Зардолу ва компания» назаррас мегардад. Ҳама рӯз аз ин коргоҳ маҳсулоти тару тоза ба Федератсияи Россия содирот мегардад. Гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. Ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди «Зардолу ва компания» дар ноҳияи Ашт бо ташаббуси соҳибкори маҳаллӣ бунёд гардида, давоми чанд сол аст, ки фаъолияти назаррас дорад. Бо оғоз шудани мавсими нави коркарди зардолу дар ин корхона шумораи зиёди сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кор таъмин шуданд. Қобили зикр аст, ки ноҳияи Ашт яке аз минтақаҳои хуби кишоварзист ва боғдоронаш дар самти парвариши зардолу шӯҳратёр гардиданд. Бино ба иттилои оморӣ, дар ин ноҳия майдони боғи зардолу бештар аз 18 ҳазор гектар мебошад ва барои коркарди ҳосили зардолу корхонаҳои коркард мавҷуданд, ки саҳмашон дар содироти мева назаррас будааст. Масалан, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди «Зардолу ва компания» соли гузашта фаъолияти назаррас намуда, имрӯз барои коркарди мева фаъолияташро густарда мекунад. Ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди «Зардолу ва компания», ки бо таҷҳизотҳои замонавии банду басти мева муҷаҳҳаз аст, дар мавсими соли гузашта 50 нафарро бо ҷойи кор таъмин намуда буд. Имсол бошад, шумораи кормандон то ба 100 нафар расонда мешавад. Яке аз дастоварди ин коргоҳ ин истифодаи технологияи пешрафта барои бандубасти зардолу аст. Ин технология мо аврупоӣ, италиянӣ буда, евротехнология аст, модели навтарин 2017 оварда будем. Ина мо аз фонди дастгирии соҳибкорӣ қарзи имтиёзнок гирифта, хурсандона ба дастгирии бевоситаи Пешвои миллат, ки чунин фондро ташкил кардаанд, мо ана гирифта ҳамин технология оварда, 2017 иҷро кор мекунем. Мана моро ҳозир дар Россия торговый сетҳои калонтарини Россия шинохтаанд. Мана ҳар рӯз барои магазинҳо рафта истодааст. Имрӯз закази торговый сет «Магнит», шаҳри Стерлитамак, Башкирия, паго ин Сочи мешавад. Чӣ хеле ки Россия медонанд, меваи тари тозаи Тоҷикистон беҳтарин аз намуд, аз маззааш беҳтарин аст, барои ин ки боди ҳавои мо барои зардолупарварии ноҳияи Ашт беҳтарин аст. Ҳам тари тоза беҳтарин, ҳам хушконида беҳтарин. Барои ин ҳозир дунё ҳама рафта истодааст, ки меваи ки насар бошад, сифаташ, маззааш, ҳамин чизро шинохта истодан. Барои ҳамин харидор хеле бисёр аст. Объёми солаи содироти мо нисбати соли гузашта ҳаракат мекунем кам нашавад, зиёд мешавад. Маҳсулот ҳаст, ҳосили зардоли нағз, качествоаш нағз, ягон боди ҳаво халар надод нисбати баъзе солҳо, ки халар медод. Ин сол халар надод боди ҳаво. Барои ҳамин мо ҳаракат карда то қадри имкон содирот зиёд мекунем. Дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди «Зардолу ва компания» раванди банду басти зардолу ва то ба ҳадди ниҳоӣ расидани маҳсулот тавассути онлайн ба шарикони рушд нишон дода мешавад. Яъне ин иқдом бо мақсади воқиф намудани шарикони рушд дар самти риояи меъёрҳои лозима амалӣ мегардад. Қобили қайд аст, ки ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди «Зардолу ва компания» дар ихтиёри худ 120 гектар боғ дорад ва соли равон нақша аст, ки аз ҷониби ҷамъият бештар аз 1000 тонна мева ба кишварҳои хориҷ содирот карда мешавад. Ба гуфти роҳбари корхона, имсол ҳосили зардолу хуб ба назар мерасад ва аз имконоти мавҷуда самаранок истифода карда мешавад. Баъди пурра омода шудани қуттиҳои зардолу барои содирот як муддат дар ҳамин сардхонаи замонавӣ дар ҳарорати муайян нигоҳ дошта мешавад. Дар умум метавон хулоса намуд, ки ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди «Зардолу ва компания» бо тамоми имконоти лозима имрӯз фаъолият дорад. Ин усули аврупоӣ, ин ҳамин хел карда торговый сетҳо қабул мекунанд. Ин бояд ҳамин хел мо бор кунем, ин бояд ҳамин хел автокара ки дар ҳамин РЦ складои Россия бояд ҳамина хел фуроранд. Мана этикетка, дата производства, килои ящик чанде зардолу дорад, чанде ҳаҷми ящик, ҳаҷми зардолу, дата производства, номи зардолу, калибри зардолу, ҳамааш инҷа шудагӣ. Ҳама ина мо аввал согласовать мекунем, баъд бор мекунем. Баъди бандубаст дар цех, дар фабрика Ин сех ба медарояд, инҷа бандубаст ҳамин хел маҳкам мекунем, баъд давай ҳуҷраи дигар хунуктар мекунем, боз нишон метиҳем, ба содирот мекунем. Ҳамарӯза бо чунин нақлиётҳо меваҳои шаҳдбори ноҳияи Ашт ба хориҷи кишвар содирот карда мешавад. Зеро зардолуи Тоҷикистон таъми лазиз дорад ва аз лиҳози экологӣ тоза дониста мешавад. Ҷамъияти дорои масъалати маҳдуди зардолу ва компания дар самти муаррифии меваҳои шаҳдрези Тоҷикистони биҳиштосо саҳми арзанда мегузорад. Бинандагони азиз, шумо барномаи иттилоотии ахборро тамошо кардед. Бо пешони вазъи ҳаво барои санаи 22 май барномаи ахбор ба охир мерасад. Саломату сарбаланд бошед.